салом, як хабар. имрӯз раиси шаҳри душанбе рустами эмомалӣ ғолибон ва ҷоизадорони 19-умин бозиҳои осиёиро ба ҳузур пазируфт. рустами эмомалӣ ғолибону ҷоизадоронро барои касби медалҳои тилло, нуқра ва биринҷӣ ва ҳамзамон баланд бардоштани парчами Тоҷикистон табрик гуфт. ёдовар мешавем, ки қаблан рустами эмомалӣ барои ғолибият дар ин бозиҳо ба варзишгарон хонаи истиқоматӣ ваъда дод. акнун имрӯз ба Сомон Маҳмадбеков барои касби медали тиллояш дар бозиҳо хонаи сеҳуҷрагӣ ва ҳамчунин Дилшод Балтаев аз номи раиси шаҳри Душанбе насиби хонаи сеҳуҷрагӣ дар пойтахт гардид. ба Темур Раҳимов барои касби медали нуқра хонаи дуҳуҷрагӣ тақдим гардид. ҳамчунин варзишгарон Миҷгона Самадова, Беҳрӯз Хоҷазода, Ҳақназар Назаров ва Хайрандеши Муродзода барои медалҳои биринҷӣ соҳиби хонаҳои якҳуҷрагӣ дар пойтахти мамлакат гардиданд. бозиҳои 19-уми осиёӣ дар Ханҷоучин аз 23 сентябр то 8 октябр бо иштироки 12,500 варзишгарон аз 45 кишвари ҷаҳон дойр гардиданд. дастаи мутахабби Тоҷикистонро дар ин бозиҳо ҳудуди 100 нафар варзишгар муаррифӣ кард. онҳо ба дарёфти 7 медал дастболо гардиданд. TCL вазъияти ҳамагӣ бо 99 сомонӣ дар моҳ смартфони нав бо тарифи салон смартфон ва 20 гигабайт интернет трафики солонаро пешниҳод мекунад. дар марказҳои фурӯши TCL дастрас кунед. хабару маълумоти бештарро дар телеграм-канали мо мутолиа кунед.